Ассалому алейкум дӯстон. Шумо боз дар шабакаи беҳтарин яъне Накау Тоҷик қарор дорен ва мо имрӯз дар бораи миннатдории Фаридун Одилов ба Мухлисони Тоҷик гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда чоя дам када лайки бобогира зер кунен, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Тоҷикистон ба пеш. Ба пешаи сарчаи видеоролик ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба Инстаграми мо обуна шавен, чунки ҳама рӯза мо хабарҳоро аввалин шуда дар Инстаграми худмон пешкаш мекунем ва пас аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи Инстаграм дар описанияи видео. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Фаридун Одилов рӯзи гузашта тамоми тоҷикон ва мухлисони худашро бо ғалабаи худ дар ҳайрат гузошт. Ҳама аз ҷанги Фаридун хурсанд шуда таҳсину офарин гуфтанд. Ҳам акнун Фаридун Одилов дар саҳифаи расмии Инстаграми худ миннатдории худашро ба тамоми мухлисон ва бародарони тоҷик расонд. Ассалому алейкум ба ҳама. Ҳазор раҳмат барои табрикот. Бисёр табрикотҳо дархостҳо қабул карда истодам ва ин барои ман писанд аст ки ҳамаи шуморо тавонистам хурсанд кунам. Алҳамдулиллоҳ ки ҳаматон дар бармон ҳастен. Аз ин мо қувва мегирем, барои баромад кардан илҳом мегирем ва вақте ки ғалаба кардан душвор аст, мо ғалаба мекунем. Ин ҷанг барои ман хело ва хело муҳим буд. Он чуноне ки дар майдон ҳама чиз истода буд. Дар 10 рӯзи то турнир ба беморӣ сахт гирифтор шудам. Ҳама шахсони наздики ман маро аз ин ҷанг даст кашидан розӣ мекарданд. Ҳамчунин ман бистарӣ будам ва табобат мегирифтам, аммо ман хело гушна ва ташнаи ҷанг будам. соли бекор истодан ин кори мо аст, аммо дар ҳаёт бошад фақат ту бояд кор кунӣ. Аз ғалабаи худ хело шодам, алҳамдулиллоҳ, ва хурсандам ки ҳама хурсанданд. Оянда аз ин ҳам дида пешравӣ мекунем. Иншааллоҳ. Менависад Фаридун Одилов. Хуб дӯстон, шахсан ман худам ба гуфтаҳои Фаридун Одилов 100% розиам. Албатта соли 2021 на он қадар соли пурбарор буд барои Фаридун Одилов, чунки муддати дуру дароз Фаридун ба майдон набаромада буд. Аммо ҳамаш бо хости Худованд аст. Ба Фаридун Одилов барои ғалаба миннатдории худро баён намуда барои ҷангҳои ояндаи ӯ бурдборӣ ва ғалабаҳои дурахшонро орзумандам. Ҳамчунин дӯстон хотиррасон мекунем ки ҳамин рӯз соати 15:30 бо вақти Москва ва бо вақти Душанбе соати 17:30 Фаридун Одилов дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе ҳозир мешавад. Аз ҳамаи мухлисоне ки дар шаҳри Душанбе қарор доранд, метавонанд ба пешвози чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC бароянд. Мегузарем ба хабари асосӣ. Мухаммад Хилман Наимов рӯзи 17 декабр бо вақти Амрико ва бо вақти Москва бошад рӯзи 18 декабр дар турнири навбатии Титан FC 73 бо Деметри Миллер набард мекунад. То рӯзи муҳориба аллакай 5 рӯз боқӣ мондааст. Мухаммад Наимов ба ҷанги худ ҷиддӣ тайёрӣ дида истодааст. Марҳамат наворҳои машту тамрини Мухаммада хитон тамошо кунед. хотиррасон мекунем ки Мухаммад агар дар ин муҳориба ғолиб шавад, эҳтимол аст ки ӯ дар ташкилоти гузаришии Дан Авайт Контендер Series баромад кунад. Ба Мухаммад Наимов ғалабаи дурахшон ва асос бе ҷароҳат бо сари баланд аз ҳашкунҷа баромадана орзумандам. Касоне ки мухлиси Мухаммад ҳастанд, дар комментария Мухаммад ба пеш нависонанд. мебинем ки чанд нафар мухлиси Мухаммадай. Хуб дӯстон, ин буд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. барои моро дастгирӣ кардан лайки худро дареғ надоред ва доимо бо шабакаи Накау Тоҷик бошед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиба мо пешкаш мекунем. худро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. Дар видеои навбатӣ вомехӯрем. Хайр.